28 май президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон кадрҳои ба вазифаҳои роҳбарӣ дар соҳаҳои маориф, кишоварзӣ, хариди давлатӣ, таъмини амволи махсус ва ғайра таъиншавандаро барои суҳбат ба ҳузур пазируфтанд. Ба вазифаҳои директори агентии хариди мол, кор ва хизматрасонӣ, муовини вазири кишоварзӣ, муовини вазири нақлиёт, муовини раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ, муовини директори агентии таъиноти амволи махсус, директори корхонаи махсуси давлатии ҷумҳуриявии Тиллои Тоҷик, ректорони донишгоҳи давлатии Кӯлоб ба номи Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ, донишгоҳи давлатии Хуҷанд ба номи академик Бобоҷон Ғафуров, донишгоҳи давлатии ҳуқуқ, бизнес ва сиёсати Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд ва директори муассисаи давлатии маҷмаи кохи борбади дастгоҳи иҷроияи президенти ҷумҳурии Тоҷикистон кадрҳои ҷавону соҳибтахассус ва варзидаи ин соҳаҳо таъин гардиданд. Зимни суҳбат сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон онҳоро ба хизмати содиқонаю софдилона ба ватан ва мардуми Тоҷикистон даъват намуда, таъкид доштанд, ки пайваста барои баландбардоштани савияи донишу малакаи худ ва кормандонашон омӯзиши техникаю технологияи муосир, забони давлатӣ ва забонҳои байналмилалӣ ва тарбияи кадрҳои ҷавон ҷаҳду талош намоянд. Ҳамчунин таъкид гардид, ки ба тарбияи ҳисси ватандӯстию хештаншиносӣ ва баландбардоштани ҳуввияти миллию масъулияти хизматӣ дар давлатдории тоҷикон таваҷҷӯҳи ҷиддӣ зоҳир карда шавад.